касби кинологро яке аз масъулиятноктарин ва ҷолибтарин касбҳо ҳисобидан мумкин аст, зеро на ҳама кас метавонад гӯяд ки ӯ дар бораи ин соҳа маълумоти мушаххас дорад. чун қоидаи маъмул, фаҳмиши аксарият дар ин масъала бо он ба анҷом мерасад ки кинолог ба рафтор бо саг омӯзиши он алоқаманд аст. қадимтарин соҳаи зоотехника кинология аз ҳамбастагии аввалини ҳайвонҳои хонагӣ сагҳо сарчашма мегирад. кинология чун мафҳум аз забони юнонӣ ҳамчун илми саг тарҷума шудааст. дар ҳақиқат ҳам кинолог ба таълим ва тарбияи сагҳо машғул аст, насабномаи онҳоро барои парвариши босалоҳият меомӯзад, барои ба даст овардани насли дараҷаи олӣ шароит фароҳам меорад. дар ин ҳолат ба сагҳои зоти ҷангӣ ё шикорчӣ диққати махсус медиҳад. маҷмӯи пурраи сифатҳо, хусусиятҳои физикӣ, хусусиятҳои фаъолияти олии асаби ин ҳайвонҳоро инсон барои эҳтиёҷоти худ истифода мебарад. кинолог кӯмак мекунад ки маҳорат ва малакаи сагҳо барои расидан ба ҳадафҳои муайян истифода шавад. фаъолияти мақомоти ҳифзи ҳуқуқу тартибот ва амнияти давлату ҷомеа гуногун ҷабҳа буда, қушунҳои сарҳадии Кумитаи давлатии амнияти миллӣ яке аз бахшҳои он аст. бо ёрии сагҳои тарбиятдида, саратбонон, кинологҳо мардшиканони ҷинояткорро хуб пайгирию дастгир менамоянд. самтҳои асосии фаъолияти кинологро парвариши сагҳои зотӣ, омӯзиш ва омодасозии сагҳо бо мақсади мушаххас аз қабили корҳои наҷот, ҷустуҷӯи маводи тарканда ё маводи мухаддир ташкил медиҳанд. аксар вақт аз хизмати кинологҳо дар хадамоти гумрук, қушунҳои сарҳадӣ, дар пажӯҳишгоҳҳои тадқиқотӣ фаровон истифода мебаранд. бо мақсади ҳифзи муҳофизати сарҳади давлатӣ дар мактаби тайёрии кинологӣ сагҳои хизматӣ дар намуди сагҳои ҷустуҷӯӣ, сагҳои посбонӣ, сагҳои қаравулӣ, сагҳои минаҷӯӣ ва махсус омӯзонида мешаванд. бояд қайд намуд ки имрӯзҳо дар сарҳади давлатӣ барои дар сатҳи лозима муҳофизати сарҳади давлатӣ сагҳои хизматӣ ҷалб карда мешаванд ва сагҳои хизматие ки аз маркази таълимӣ ба ҷузъи томои хушнои сарҳадӣ сафарбар карда мешаванд, айни ҳол натиҷаи назарасро низ дода истодаанд. дар дидбонҳои сарҳадӣ айни ҳол сагҳои ҷустуҷӯӣ, сагҳои посбонӣ истифода бурда мешаванд ва дар нуқтаҳои назороти гузаргоҳӣ бошад сагҳои махсус. қобилияте ки айни ҳол саги хизматӣ дорад барои ҳифзи сарҳади давлатӣ боэътимод мебошад. мо ҳайати афсарони мактаби тайёрии кинологӣ тамоми кӯшишу маҳорати худро ба он равона месозем ки мутахассисони хурди сарҳадиро ба сатҳи лозима омода намуда ба сарҳад равона намоем, зеро муҳофизати сарҳади давлатӣ ин аз маҳорати касбии сарҳадбонон иборат аст ва ҳангоме ки сарҳадбон сарҳади давлатиро моҳирона ҳифз менамояд, ин барои мардуми шарафманди Точикистон барои осудаҳол буданашон нақши муҳим мебозад. барои кинолог шудан дӯст доштани ҳайвонҳо кифоя нест. барои ин сабру таҳаммул, инчунин таҳсилоти махсус лозим аст ки анатомия ва психология, хусусиятҳои инкишофи сагҳои зотҳои гуногунро бо доруҳои байторӣ, генетика, зоотехника ва монанди инҳоро омӯзанд. маҳорати дар амал татбиқ намудани ин донишҳо низ ҷанбаи муҳими фаъолияти кинолог аст. кинологҳо аз дӯстони вафодори худ миннатдоранд, зеро дар иҷрои вазифаи муҳиму муқаддаси давлатӣ ҳимояи марзу буми ватан дастёру мададгори онҳоянд. хушбахтона имрӯз дар қушунҳои сарҳадии Кумитаи давлатии амнияти миллии ҷумҳурии Точикистон ба ин самти муҳими фаъолият аҳамияти хоса дода шуда, аз маҳорату малакаи кинологҳои бо таҷриба хуб истифода мешавад. кӯшиш намуда истодам ки барои муҳофизати боэътимоди сарҳади давлатӣ дар тайёр намудани мутахассисони хурди соҳа баҳри дастгир намудани вайронкунандагони сарҳади давлатӣ дар хатти сарҳад ҳиссаи арзандаи худро гузорам. бехатарии давлат аз сарҳад вобастагӣ дорад. ба тарбияи кинологҳо ва масъалаи нигоҳубини сагҳои хизматӣ низ таваҷҷӯҳ зоҳир гардида, ин соҳа дар ҳоли пешрафт қарор дорад, зеро хуб эҳсос шуда ки истифодаи сагҳои хизматӣ дар иҷрои вазифаи бузурги давлатӣ ҳимояи марзу буми ватан ба сарҳадбонони мамлакат аз хиёнаткорону ҷинояткорони марзшикан хеле кӯмак карда фаъолияти онҳо натиҷаҳои назаррас дорад.